ваҳдат омили муҳими пойдории ҳар як ҷомеа маҳсуб мешавад. шинохти ваҳдат ба сул ба сатҳи донишҳои худшиносӣ ва худогоҳии миллии шахс вобаста аст. ин ду фаҳмиш аз муҳити хонавода заминаи бунёдӣ мегиранд. таълиму тарбияи фарзанд дар рӯҳияи худшиносӣ ва созишу рафоқат аз рукнҳои муҳими раванди ташаккули зеҳнии кӯдакону наврасон ба ҳисоб меравад. агар дар худи оила ваҳдату ҳамдигарфаҳмӣ бошад, пас фарзандон низ дар ҳамин муҳит ва дар ҳамин рӯҳия ба камол мерасанд. равоншиносон бар онанд ки кӯдакон бештар ба рафтору гуфтори калонсолон тақлид мекунанд. агар ин тимсол нек бошад, ҷараёни ташаккули шуъури некбинии наврасонро вусъат мебахшад. абдуразоқ маҷидов мавҷудияти чунин фазоро дар оила ҳатмӣ мешуморад. ваҳдат, махсусан ваҳдати миллӣ, ин як доди худо аст ки беназир, бенарх, ниҳоят қиматбаҳо меистад. махсусан арзиши ваҳдати миллиро халқи азизи мо, халқи Тоҷикистон бояд нағзтар назар ба дигаҳо эҳсос кунанд, донанд. чунки дар таҷрибаи зиндагии халқи тоҷик набудани ваҳдат ба чӣ фалокатҳо овард маълум аст. ман шахсан фикр мекунам ки беваҳдат дар иқтисодиёти кадом давлате набошад, пешравӣ дида намешавад. якдастӣ, ҳамдастӣ, якдилӣ набошад, пешравӣ умуман дида намешавад. ваҳдати миллӣ ба фаҳми ман ин асосаш аз оила, аз ҳамсоягарӣ, аз ҳамдиҳагӣ сар мезанад. агар дар ҷойҳо, дар хонадон ё ҳамсоягарӣ ваҳдат набошад, дӯстӣ, иттифоқӣ набошад, дар ҷомеа ҳеҷ вақт иттифоқӣ, дӯстӣ намешавад. ман фикр мекунам ки ҳама пешравиҳои ҳаёти инсон вобаста аст ба ваҳдату дӯстию якдигарфаҳмӣ. ӯ мегӯяд фарзандон бояд меҳнатдӯсту заҳматписанд бошанд, то дар шебу фарози рӯзгор дар намонанд ва бо таҳаммули оқилона мушкилоти ҳаётро пушти сар карда тавонанд. хислатҳои ҳамидаи инсонӣ аз қабили ҳалимӣ, хушрафторӣ, самимият, садоқат, ростӣ, хайрхоҳӣ ва монанди инҳо бар ин хислатҳо шахсро дар ҷамъият обрӯманд мекунанд. ин корро албатта бояд аз хурдӣ ба ҷавонон тақлид кунем, чунки дар хурдӣ ҳар як рафторе ки калон мекунад, ҳар як тақлиде, ҳар як пешниҳоде ки калон ба хурдсол медиҳад, вай бо хубӣ ин чизҳоро қабул мекунад. бинобар ҳамин аз хурдӣ, аз оғози роҳгардию мана сухан оғозкунии фарзанд бояд падарон, модарон, акаву хоҳарон аз тифлӣ бояд ватандӯстӣ, меҳру муҳаббат ва ватанро ба хурдсолон фарзандон тақлид кунанд. ба қавли ӯ, агар дар оила ба фарзандон қимати сулҳу оромӣ ва баракату нусрати тинҷиву амонӣ фаҳмонида шавад ва онҳо пос доштани ин неъматҳоро аз волидон панд гиранд, ҳатман чунин андешаҳорову рафторҳоро ба ҳамсолони худ талқин мекунанд. зина ба зина тақвият бахшидани шинохти ваҳдат дар зеҳну шуъури наврасон боиси он мегардад ки мо ваҳдатрову амнияти ҷамъиятиро насл ба насл бегазанду безавол нигоҳ дорем. бе дӯсту доштани ватан, бе дӯсту доштани аҳли оилаи худ, ҳамсояи худ, ҳеҷ вақт мо ҷумҳурии бузурги азизамонро дӯст дошта наметавонем. бинобар ин дӯстдорӣ, ватандӯстӣ сар мезанад аз рӯзи қариб ки гӯем таваллуди инсон. бояд ҳар як оила дар дохили оилаи худ ба фарзандони худ, ба наберёгони худ тақлид кунанд ки ваҳдат, дӯстӣ, якдилӣ моро ба зинаҳои баланди мурод расонида метавонад. ваҳдат ки рукни устувори истиқлолият ва асоси рушди ҷомеа мебошад, бигзор дар дилҳои мо, дар хонадони мо, дар зодгоҳи мо ва дар ватани азизи мо Тоҷикистон ҳамеша пойдору бегазанд бошад ва ҳар кадоми мо дар фазои ваҳдату ҳамбастагӣ осуда нафас гирему зиндагии ором дошта бошем, ки ин бахти баланд аст.